падар модараш медонин чӣ давом метавад. Мегӯяд ки мо кишнагӣ да анде бум барему туну наёвӣ бихӯрӣ. Ира падару модари радной мегӯяд. Салом дӯстон, ин канали SM Шарипов таҷверсия аст ва ман Муҳаммад Шарипов. Имрӯза навор дар бораи якчанд хабари нохуш мешавад. Ва пеш аз оғози хабарҳо ҳам хай гуфтанем ки ҳамин одамое ки мо дар бораашон имрӯз гап мезанем ва аз дунё гузаштагӣ ҳастанд, ҳамашона Худо раҳмат кунад, ҷои ҳамашона ҷаннат бигардонад. Ман медонам ки реклама ҳамада маъқул нест, не ки ин спонсори мо ба ғайр аз оне ки шуморо ба граница ба мошинҳои замонавӣ дорои Wi-Fi бепул бурда меоранд ва боз якчанд хизматҳои дигари шуморо ҳам буд мекунанд. Масалан, метавонанд ки шумо регистратсия кунанд ва агар ки патент карданӣ бошед, барои документ ҷамъ карданаш ёрдам мерасонанд, барои супордани экзамен ҳам ёритон мерасонанд. Нашоти ёфтани билети арзон кӯмак мекунанд. Ва агар мабодо шумо дар Адел ва ё дастпесприём ғалтеда, каналашон ҳаст, одам доранд ки шуморо аз он ҷо бароранд. В общем, любой саволҳои юридически оиди муҳоҷират дошта бошед, агар ба ин бародаро муроҷиат кунед, ба шумо ҳатман кӯмак мерасонанд. Номерашон дар описанияи видео ҳаст ва агар 500 рубле скидка хоҳед, айноми канали SM Шарипов салом расонед. Ман шунавидагӣ будам ки арӯз пеш аз тӯй худша ба қатл мерасонад, яъне ки худкушӣ мекунад. Ба чӣ мақсад? Ба мақсаде ки намехоҳад ки мисол ба ҳамин домоде ки ба ӯ интихоб кардагиан падаршон, модаршон ё яке дигаро бо ҳамӯ хонадорӣ кунад, мисол худшона пеш аз тӯи домодӣ ва арӯсӣ ба қатл мерасонанд. Ман шунавидагӣ набудам то имрӯза ки домод худша ба қатл бирасонад пеш аз тӯй. Дар ноҳияи Муъминобод марди 34-солае ки ягон бор дар умраш оила барпо кардагӣ набуд ва ҳеҷ гоҳ намехостае ки оила барпо кунад, бародарош, наздикош маҷбурш мекунанд ки оила барпо кунад. Хай баъд як духтара миёвандаш маъқул мешавад, дар оқибат розиш мекунанд, хай ҳама корро маслиҳат мекунанд, ҳама тайёр мекунанд, бояд ки идораи ЗАГС бираванд, мисол худшона аз сабти ЗАГС бигзаронанд ва баъдан аз ташхиси духтур бигзаронанд, биёянд. Арӯз бо ҳамроҳии модараш омода мешаванд, ба хонаи ҳамин мардак омаданӣ мешаванд ва пеши омаданашон ҳамин мардак ба бародараш мегӯяд ки ма як ҳамом медаром, меом. Ва бародараш мегӯяд ки ба ҳамом даромада зуд мебарояду чиқир нафас мекашад дар берун. Баъд бародараш ба пеш давида меояд, мегӯяд ки чо кардӣ? Мегӯяд ки як ду чакла аз сирко хӯрдум. Ва ин бародараш саросима мешавад, тез мегирад, ба беморхона мебараш ва дар беморхона мегӯянд ки аллакай дарунаш покиза сӯхтагие, ира наҷот дода намешавад ва дар натиҷа ба ҳалокат мерасад. Ва дар ҳамин хабарҳо мара як шишна мефорад ки ҳамин хабар дар ҷое ки нашр шудагие, дар поён ҳам нависондагие ки яъне солҳои охир ба сабаби ҳамин сирко шуда чанд одам худкушӣ кардагие. Чихе ба сабаби сирко? Бародаро, иҷа сирко при чом? Сабаби асосии худкушӣ кардан сирко нест. Сабаби асосӣ аввал биёвен ки ҳам одам худша чӣ бакш, ба бинависен ки сабабаш чӣ буд. Сирко дар ҷа причём? Агар одаме ки мисол ягон кор да маҷбур шава худша киштанӣ боша, сирко набоша, бояд дига худша мекиша. Сабаб дига чист, сабаб ҳамон чизае ки ҳамон одама маҷбур кард ба ҳамин кор. Ва дар ҳамин YouTube як несправедливост ҳаст ки мада бисёртарки обидное бародаро. Ин реклама нест бародаро. Ма просто мада хидмат ки обидное барои ҳамин гап мезанам. Каналое ки бемаънӣ монтаж доранд, каналое ки бемаънӣ гап мезананд, на овозша мефаҳмӣ, на чира мефаҳмӣ, 20-30 ҳазор подписчик доранд. А канале ки ба сифати баланд монтаж мекунад, ба овози тоза гап мезанад, подписчик надорад, просмотр надорад. Ман намефаҳмам бародаро. Не подсказка карда будро ин бародаро, ҳамҷа ссилка ин бародар мондагӣ. Просто ради интерес як бор канали ҳамро бинед. Ман намедонам ки чӣ ба ҳамин хел канал подписчик надорад. Як оила иборат аз 4 нафар дар Мадина ба ҳалокат мерасанд. Чӣ хеле ки бобои ҳамиён мегӯяд ки бурӯзе ки бояд ё аз Макка бармегаштанд, ба аэропорт меравад барои вохӯрдан. Не ки ҳеҷ ҷое нест ки наздикош бирасанд. Ҳамон рӯз ҳамин одамон бар намегарданд ва бетоқат мешавад, меравад ба посолство муроҷиат мекунад, мегӯяд ки ҳамин одамои ман аз Макка ҳамин рӯз бояд бармегаштанд, барнагаштанд. Ва аз он ҷавоб меояд ки ин одамон ба ҳалокат расидагианд. Ба яке аз маълумотҳо ҳамин оила дар Арабистон дар яке аз меҳмонхонаҳо заҳролуд шудагианд. Ин версия аниқш нест, яке аз версияҳо ҳастае. Ва аз ҳамин сабаб ҷасадҳои ин оила то ҳоло дар Арабистон мондагианд, то ки ташхис покиза бигзара, маълум шавад ки дар ҳақиқатан аз чӣ сабаб ҳамиё ба ҳалокат расидагианд. Ва наздикони ҳамин ҳалокшудагон мегӯянд ки мо намедонем онҳоро дар Арабистон мегуронда бошанд ва ё бар ватан бармегардонда бошанд. Болои ҳама ҳамида бо як новости ҳасте ки мада аҷибай. Именно чиш аҷибае ки фикри ҳамин одамон да бародаро, шумо бор фикр кунед. Новости баромадагие, дар новости ҳама ба пӯ хестай, дар новости нависондиянд ки сихи чиба дар ҳолате ки килои гӯшт 50 сомон ай, сихи сихкабоб 3-4 сомон ай. Саволи асосӣ ин ки чиба гӯшт 50 сомон ай. Ва каси да интерес небоша, ин хабар аз Хуҷанд омадагие, яъне ки ҳамин кор, ҳамин нархи наво дар Хуҷанд будагие. Ва дар бораи чиз дига мехостам бародаро гап занам. Як корро ма ба шумо нақл мекунам. Ин ягон новости нестай, ягон чӣ гирифтагӣ нестай. Ин реални события, ин коре ки дар ҳақиқатан гузаштагие. ҳамин кор сари ҳамон одамои гузаштагие ки ман оро аз наздик хуб мешиносам. Ин ҳодиса ҳамин ҳолате ки дар сари Фирӯза Ҳафизова гузаштагие, да ҳамида монанд аст. Интерес набоша бародаро гӯш кунед. Як оила 4 та бача доранд, хай духтарош неважне, гап сари бачаҳошон меравад. Ҳама бачаҳошон хай ҳамаш зан мегирад, отдельно ҷудо мешаванд, як та дигааш дар Россия. Ҳамун ҷавониёш меравад то ҳамин рӯзора
фақат пастена дар Россия и дигарош боқимондош мисол хонадор мешаванд, отдельно ҷудо мешаванд ва як бародари мобайнгишон мемонад дар хона. Ҳам бародаршон вақте ки зан мегира, ҳамура меган ки хай ҳама бародарот мисол кучида рафта, ҳама ба худи хона кадаги та беста гутамона нигоҳ кӣ. Ва падару модараш ҳам ҳамун одама маҷбур мекунанд ки бест. Ва ҳамун одам места дар хонашон, падару модараш нигоҳ мекунанд вақте ки гудакои ҳамун одам калон мешава, айбайн уже 20 сол чанд сол мегзара ва история ма пок за шумо дар намегум, ҳами сути ҳамура мегум ки ҳамун ҷояша ки ба ҳами кори Фирӯза Ҳафизова дахл дорад. Ва ҳам байн дар ҳам хеб мешава ки як одами дигашон бо ҳами одамеро ки дар ҳами хона мондагианд ки ты маҷбур гуфтанаш ки ты мисол бесак падару модарамро нигоҳ кӣ, бо ҳами хонара бо наоборот гирифтанӣ мешаванд. Ва ҳамиян падару модарашон ҳам мусаввиди компютер зулм мекунанд ки ира ай хона бихезон, мо дар хона мест. Байни ҳамашон ҷанг шурушур мешава, ҳамун семияда касе ҳаста, ҳамашон ҷанг мешава ва мегӯянд ки едини роҳи ҳалли шумо ҳамие ки ҳами одам ай хона бихезонен, ҳами ҷанг ғавғави мо буд мешава. Падару модараш дига ягон роҳ намеёва, чӣ кор мекунад дига? И бачаша мегӯяд ки бубуро. Хай шумо худтон фикр кунед ки гудакот калон мешава. Мисол як баротра мегӯянд ки бихе бубуро бира. Хай шумо ҳаматон медонед ки мисол хона кардан хавосон нест, кучидан мисол агар хай нав зан гирифтагӣ бошӣ, мисол гудак надошта бошӣ, то осонтара. Вақте ки бо тоҷикора медонем ки чӣ хел гудак мекунанд. Як хобча гудак мешава, баъд дига ҷо кучидан бо дар вақти пирит уже проблем не. В общем ҳама хеле мешава ки ҳами бародарош, ҳами одама дар назди падару модараш шумру мекунанд. барое ки чӣ ҷанги мешава, мегӯянд ки сабабаш ҳамин одама. Ҳамин одама ай хона сир кирд, баъд ҷанги мо буд мешавад. Ҳамаи одама бадбинӣ мекунанд ва чӣ хеле кози дар ҳолати Фирӯза Ҳафизова мисол бисёри одамо мумкин бигӯянд ки модараш рост мегӯяд. Нахоҳ ки ягон модар бадии фарзандша бихоҳад. Мехоҳад бародаро 1000% мехоҳад. Барои чӣ? Барое ки ман корро ма худам дидагиам. Вақте ки ягон проблема мешава, ягон корш дар камбудӣ мешава, пеши падару модараш мерава, мегӯяд ки мисол хай дуо бути ҳамин корам камбудӣ шудеста, ҳамин баштар шава. Падару модараш медонед чӣ хел дуо метавад. Мегӯяд ки мо кишнагӣ да анде бум барему туну наёвӣ бихӯрӣ. Ира падару модари радной мега, падару модари хунӣ. Дар ин дунё бародаро бисёр корҳо ҳаста, ба ин қари мо намедонем. Фикр кунед ки мега мо кишнагӣ да анде бум барему туну наёвӣ нахӯрӣ. чӣ хеле кози модари Фирӯза Ҳафизова вест интернет да ҳамун одама шаъну шарафша пас задестай, ҳами бародар да модари ҳами бародар дар зимистон дар як пош дигар пойафзоли кӯҳна ва дар як пои дигаш попушии тобистона, ку сланси мегем, тапчика мегем, чӣ мегем, ҳамхе побистона мепӯшидай, дар берун мебуромадай, дар зимистон, дар дуруни барф, дар берун дар назди ҳамсоя хича нишон медодай. Просто хай чӣ кор мекунад кампир дар берун? Ҳам хечи мепӯшида мерафта, баъд ҳамсоя мегуфтанд ки хай надори попуши попот хунук мехӯрай хеле накӣ. Ва ай кампир мегӯяд ки хай боша мега мепӯшӣ, мега бихарама мепӯшӣ. Нахарама ай куҷо мепӯшӣ? Ай тараф оташ мусафеди падараш, ай тараф специално дар ҳамун хонаш дар як кунҷ дусе қопчаи гандума мехаридай, мемондай. Ягон одам ки меомадай мегуфтай ки инами гандумора ма да бачам кило кашида мефурӯшад. Ма ай бачам мегуфта ҳами гандумора харидам. Баъд хай овоза уже ба кин куҷо мерава. Баъд ин мардака хеш таборош ёру ҷурош меояд мегӯяд ки а бача ти хеле накӯ, хеле кор дар кор нестай. Мисол кампир ёчта дидем, мисол пош лучай, иша дидем хелай, уша дидем хелай. Ҳамин мардак хай ҳами қамега бовараш намекунанд, да? Ҳами қадар мега бовараш намекунанд. Ва ин кампире ки мисол пӯшок попшӣ намепӯшад, дар асл попшиш мехариданд, дар сандиқш ба ҷо мекардай, меистодай. Вақте ки ягон духтараш меомадай, ягон хеш табораш меомадай, ӯ хеш таборша медодай, мебурдай. Худиш намепӯшидай. Ва баъд ҳамин мусафед кампир кадомеш ки мисол хонаи ягон ҳамсоя мерафтиянд, дар ҳамун ҷо худшон ая намуд нишон медодиянд ки как будто ки гишнаем, ҳеҷ хурдагӣ нестем. Баъд хай ҳар рӯз ҳами хеле як ҳамсояш мегӯяд ки бобӣ наход ки бачаите то ҳамин дараҷа мисол сангдил бошад. Баъд як рӯз ҳамун ҳамсояе ки мисол ҳамин гапа мепурса, мега ки кубеста камера ма як рӯз бисанҷим ҳамин одам действителан рост мегуфта боша ё ки не. Баъд як вақти обедда, наздики обедда мега ки ҳамун ҳамсояш нақл мекунад, мегам вақти наздики обед чид мега бехотир мега даршон ҳуй карда мега мусафеди кампира даршон дар омада мега нигоҳ кардам дастархоншон накриват кардагӣ, хӯрокашон ҳама ништ як мондагӣ, ҳама 100% мега даровда мега мусафед даст шайдури авқот кашид гирифт. Охай куҷо мекашид даста? Не ки чӣ гуфтани ман и ҳодисаро барои чӣ мисол овардам ки бародаро мешава. Мо худмон фарзанд надорем, ман намедонам ки нисбати фарзандомон мо ҳамин қадар нафрат пайдо мекарда бошем, намекарда бошем. Хай бо ира мо дар оянда мебинем. Ба фикрам ки одаме ки
здраво мислид мекунад, бояд ки зидди фарзандаш иқадар нафрат надошта боша. Ва сабабе ки ҳамин корро ман мисол овардам даҳамие ки ҳозир мисол даҳами ҳолати Фирӯза Ҳафизова ман истинаша намедонам, не ки ман боварӣ дорам ки Фирӯза Ҳафизова прафай. Барое ки шумо як бор ҳамин хушрӯ просто анализировать кунед муроҷиати модари ҳамира ба Фирӯза Ҳафизова, як бор шумо нигоҳ кунед ки мисол и чӣ хел гап мезанаву ва дар ответ Фирӯза Ҳафизова чӣ хел ғамгин мешавад. Мисол и гап мезана, яъне ки ашки худша как будто нишон метаву, не ки дар асл ашк намерезад. Бо темболи ки одами асмадора, чӣ хеле ки ба гуфтаи худш мегӯяд, одами асмадор и қадар ғамда умуман гап зада наметавонад бародаро, погиза нафасгир мешавад. Фирӯзаро бинед ки дар вақте ки навори отиша мешнава, навори отиша мебинад, чӣ хел ғамгин мешавад. Ва агар одам агар модарша нигоҳ намекарданиам боша, ба хотири халқ ки мара мисол овоза накунам, номам бад нашава гуфта, модарша ёрдам мекунад по-любому. Ва бисёртарги дар ҳаминҷа чиш маълум ки Фирӯза Ҳафизова прафай, на ин ки модараш. Барое ки бародаро ё як оилаанд, модару духтар ҳастанд. Чӣ зарур буд ки хабарнигор файрод кини ҳамун одама давес интернет, давес Тоҷикистон шарманда кунӣ. И бародаро именно сабабаш шарманда кардана, и ягон чи дига нест. Метонисти ки бирай пешаш бирай, метонисти ки як одам хати бугӯша, метонисти ки ҳеч ки нашид хатш бинависи, метонисти ки телефонаш кунӣ, шар набуд давес интернет шармандаш кунӣ. И кор мақсадаш ҳамин. И лична фикри шахсии ман бародаро, фикрои хитона, фикрои шахсии хитона бародаро дар комментария бинависен. Ман 100% намегум ки ҳамин хела, ман просто фикри шахсии худам гуфтаам, боқи мондаша хитон бо хулоса бароен дар комментария фикротона бинависен. Барои чи ман ин фикра гуфтам, барои ки ман ҳамин хели кора дидагиам бародаро, дар ҳаёт ман дидагиам ҳамин хели кора. Бародаро агар обуна набошен, обуна шавен, зангуларо пахш кунен, лайк, дизлайк ихтиёр дар хитонаи бародаро, боқи дар паноҳи худо бошен. Худо нигаҳбони ҳаматон. Фирӯза ягон тири ёрдам намекунад ки ман хидмат бурам табобатӣ кунам. Мен бурам ман модари Фирӯза Ҳафизоваям, маъзам нест. Мара ҳеч кам нест ёрдам кунам. Ман Фирӯза аймада дугонаоша боло медона. Дугонаоша ҳар ҳафта ташкил кида файрод мекунад, мара нигоҳбӣ намекунад, мара ягон сумроӣ намекунад ки ман бурам хидмат ҳамин табобатӣ кунам. Нафасам мегира, наметавонам. Сихнашин хай холаджон иншоллоҳ ки ҳамаш хуб мешаванд, мешава. Парвардигор ҳастай. Фирӯза накард, худованд худаш ёрдам мекунад. чикор кунам, дар тақдири мамтари фарзандо буда. Чикор кунам, мамтари фарзанда дар тақдирим пули калон меёба. ҳар ҳафта дугонаоша ташкил мекунад, не ки мара нигоҳ намекунад, ман ягон зумроӣ намекунад ки ман табобатӣ кунам, хидмат чикор кунам. Видеое ки дар интернет пахш шуда, то куҷо ҳақиқат дорад? ин кори дасти хоҳарам бародарам аст. ба хотире ки ман ягон проблем надоштам амрои модарам то ҳамин рӯз. Не ки имрӯз мара нафаҳмида модарам аз чӣ сабаб иқадар гапҳои нодуруст зада, мара иқадар пеши мардум сиёҳ кард. ба ҳаққи модар баданаш ман интервю додастам ки мардум мара нодуруст нафаҳма. Сабаби проблеми мо аз чӣ сар шид ки амун як писар, як духтар дорад, писараш айма 3 сол калона, духтараш айма 3 сол майда. Гуфтам ки бираман ба ёрам кор кунан, ҳаққи фарзандишона бикунан, баҳри худот хай токая ман зиндагӣ худ надорум. Ман 2 духтар ма калон кардастам, ба наздики зиндагӣ худам вайрон шид. Ман модар гуфта як сила мехостам ки мара биёй сарма сила кунам модари мана ки афсӯс мара модарам накарда бикора. Фақат фикриам ба ҷо ки мо месӯзам ба ҷони ту, вой ман месӯзам барои ки ман ту модарим ҳастӣ. نخود مرا در پیش من فبروری شرمنده کنیم خیلی گفته که من امروز میرم دستگیری خونه پیرانسان، من امروز میرم کیم بجا نخود یا مادر خودم با سرش تکدن اتانومی دروغ هایم تهمت برزیدی من رفتیستای خداوند شاهد سرش تکنه هر کسی که دروغ گم میزنه برمی بابا.